ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем, ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо бошад оғоз мекунем. дӯстон, қуръони бепул барои шумо. Барои қуръони бепул ба даст овардан аз ширкати шифофармо доруҳои гиёҳӣ харидорӣ кунед ва онҳо ба шумо қуръон ҳадия мекунанд. Шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи дастрас ва сифати олӣ харидорӣ кунед. Доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи дастрас харидорӣ кунед ва ҳамин гуна ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам соҳиби китоби қуръон мешавед. шаби гузашта сомонаи варзишии SPN дар саҳифаҳои иҷтимоии худ оиди Ҳамза Чимаев як нашри хеле ҷолиб карданд. онҳо ана ҳамин акси Ҳамза Чимаевро гузоштанд, ки дар он дида мешавад, ки Ҳамза Чимаев аз моҳи апрели соли 2022 то моҳи январи соли 2024 ба 6 ҷангвари UFC навиштааст, ки ба наздикӣ вомехӯрем, аммо бо ягон тай аз онҳо муҳориба гузаронидагӣ нест. дар ин акс дида мешавад, ки Ҳамза Чимаев бори аввал ин суханҳоро ба Гилберт Бёрнс гуфтааст, ки бо ту дар реванши 5 раунда вомехӯрем. баъд ба Леон Эдвардс, Исраил Адесаня, Шон Стрикланд, Алекс Перейра ва дар охир ба Дрикус Дуплеси. вақте ки Чимаев ба ин ҷангварон визов медод, ҳамон вақт онҳо чемпион буданд, танҳо ба ғайр аз Гилберт Бёрнс. акнун бошад аз ин 6 ҷангвар танҳо 3 тоаш чемпион аст. Леон Эдвардс чемпиони вазни 77 кг, Дрикус Дуплеси чемпиони вазни 84 кг ва Алекс Перейра чемпиони вазни 93 кг. ба фикри шумо дӯстон, Ҳамза Чимаев бо ягон тай аз ин ҷангварон вохӯрда метавонад ё не? метавонед фикрҳои худро дар комментария нависед. чемпиони вазни сабуки UFC Ислам Махачев муҳорибаи навбатии худро зидди ғолиби муҳорибаи Чарлз Оливера ва Арманд Сарукян мегузаронад. оиди ин чиз Дана Уайт хабар дод ва аз рӯи суханҳои Уайт муҳорибаи Ислам зидди ғолиби ин муҳориба тобистонии соли 2024 баргузор мегардад. бояд гуфт, ки муҳорибаи Арманд зидди Оливера рӯзи 14 апрел дар турнири UFC 300 ба нақша гирифта шудааст. ана худи Ислам Махачев бошад пас рӯзҳои истироҳатии гузашта соҳиби тӯҳфа аз ҷониби мухлисони тоҷикистониаш шуд. Вот такой ковер-самолет пришел с Таджикистана. чӣ гуне ки дар ин навор дидед дӯстон, ин тӯҳфаро ба Махачев як мухлиси тоҷик ҳадия кардааст. чемпиони пешинаи UFC дар вазни ним сабук Макс Холлоуэй дар муҳорибаи Александр Волконовский зидди Илия Топурия прогнози худро дод. ма дар ин муҳориба ба ғалабаи Волконовский боварӣ дорам. бале, бисёриҳо ба ӯ боварӣ надоранд. баъди охирон муҳорибааш зидди Ислам Махачев. аммо ба назари ман танҳо як чиз сабаб шуда метавонад, ки ӯ дар муҳориба зидди Топурия шикаст хӯрда метавонад. ин чиз гирифтани осеб дар вақти тамринҳо ва бо осеб ба муҳориба баромадан. аммо ба ҳар ҳол ман фикр мекунам, ки ӯ мураббиҳои беҳтарин дорад ва онҳо намегузоранд, ки Волк бо осеб ба муҳориба барояд. лекин ҳамзамон ман мефаҳмам, ки дар ММА ҳама кора шуданаш мумкин аст, гуфтааст Холлоуэй. хотиррасон мекунем, ки муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним сабуки UFC байни чемпион Александр Волконовский ва довталаб Илия Топурия рӯзи 18 феврал дар турнири UFC 298 ба нақша гирифта шудааст ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. варзигари маъруфи тоҷик, ҷангвори вазни ним сабуки UFC Муҳаммад Наимов барои ба ҳадафҳои худ расидан омода аст, ки ҳама корро кунад. чанд соат пеш ӯ дар саҳифаи инстаграми худ ана ҳамин акси худро гузошта чунин суханҳо навишт: барои ҳадафҳои худ аз даруни оташ ва об мегузарам, иншааллоҳ. Мексика Сити рӯзи 24 феврал, навиштааст Наимов. ва дӯстон, бояд гуфт, ки Муҳаммад Наимов муҳорибаи навбатии худро рӯзи 24 феврал дар турнири UFC Fight Night зидди Эрик Силва мегузаронад ва мо албатта ки ба Муҳаммад омодагиҳои хуби беосеб ва ғалабаи дурахшон орзумандем. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.